Один Аҳмад Исоев устоди варзиши ССР, аълочи маорифи халқии ССР, корманди шоистаи варзиши Тоҷикистон, мураббии шоистаи варзиши Тоҷикистон, довари дараҷаи республикавӣ дар бахши волейбол шахсияти шинохтаи кишвар мебошад. Саъмиу дар рушди варзиши кишвар ҷалби наврасон ва ҷавонон ба варзиш дар ҳамин замина тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим хеле калон аст. Один Аҳмад Исоев на танҳо дар минтақа, ҳамчунин дар миқёси ҷаҳон бо маҳорати баланди варзишӣ Тоҷикистонро муаррифӣ кардааст. муддати 5 сол узви дастаи якачини Тоҷикистон дар волейбол бозингари марказӣ буд. тӯли 3 сол аъзои дастаи волейболбозони вилояти Кемеровои Федератсияи Россия бозӣ кардааст. Шогирдои хуб ба вой расондем. Хуб мактаб обод кардем. Хуб дарсҳои варзиш бисёр сам гузоштем ки дастаи якачини командаи волейболбозони ноҳияи восоӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамеша ҷои намоёнро ишғол мекард. ҳозирам ҳамин кори мо фаъолияти кори моро давом дода истоданд шогирдо. хуб ва бод умед аст ки боз ҷавоное ки набод тарбия кардем, боз аз вақте ки дар мактаби варзишӣ кор мекунам, боз дар онҷа шогирдои бисёр тайёр кардем ки ҳозир мо бисёриҳо дар дастаи якачини ҷумҳурии Тоҷикистон бозӣ волейбол мекунем. агар шумо дубора ҳамин умр ато мешед, ҳамин роҳе ки тай намуден ҳамида мерафтед? ҳамира мерафтам, барое ки ин бисёр кори пуршараф аст. вазифаи муаллимӣ, вазифаи омӯзгорӣ бисёр кори пуршараф аст ва дар баробари ҳамин ки ман ба кори омӯзгорӣ машғулам, ба варзиш бисёр боз шавқавати зиёд доштам. бинобар ин буд ки боз ба варзиш вақте ки аз роҳбарии мактаб ба нафақа баромадам, боз аз тарафи кумитаи варзиши республика маро ба соҳаи варзиш даъват карданд ки барои тамрин кардани ҷавонон аз намуди волейбол бояд ки ма ба ҷавонон дарс бомӯзам. кори аст ки мисол анҷом наёфтае, мехостем умро анҷом диҳед. хай ин таълими тарбияи охир надорад. ин ё ки варзиш надорад. ин рӯз то рӯз боз ҳамин беҳбудиро талаб мекунад, рӯз то рӯз боз муваффақиятро талаб мекунад. биравин боз намудҳои ҳастанд ки боз нокарда бисёр мемонад корҳо. ҳамаеро боз ба субут бурдан намешавад, ҳамаеро буд карда намешавад. хай солҳои дароз дар дастаи якачини ҷумҳурии Тоҷикистон бозӣ кардам. дар давраи дарарма хизмат карданам дар Федератсияи Россия дар вилояти Кемерово бозӣ кардам. корманди шоистаи варзиш ҳастам, мураббии шоистаи варзиш ҳастам, довари дараҷаи республикавӣ ҳастам, аълочи муовиқи халқи ҷумҳурии Тоҷикистон, аълочи муовиқи халқи иттиҳоди шӯравӣ. умуман ҳамаи унвонҳоре ки мисол гирем ки ман ба ҳамонҳо лоиқ будам, мара мисол гирем ки ҷумҳурии Тоҷикистон даст дод ки розӣ ҳастед? розӣ ҳастам. баъд дар баробари ҳамин баъд фарзандони мисол 5 та писарам ҳама маълумоти олӣ доранд, ҳамаш варзишгар ҳастанд, дар соҳаҳои гуногуни варзиш, дар соҳаҳои гуногуни соҳаҳо кор мекунанд, дар соҳаи корҳои дохилӣ кор мекунанд, дар тандурустӣ кор мекунанд, дар дигар соҳаҳои дар мисол гирем ки фаъолияти корӣ доранд. ҳамаш маълумоти олӣ доранд фарзандо. ва умед аст ки бо мисли ман бар ин фарзандои ман бозам хеле шогирд доранд, боз ба воя мерасонанд. Один Аҳмад Исоев дар дафтарчаи меҳнатиаш собиқаи 34-солаи роҳбарӣ сабт шудааст. дар давраи директорияш дар мактаби рақами 6 ва мактаби рақами 19 муассиса ба натиҷаҳои арзишманд ноил гаштааст. дар деҳа байни ҳамсояҳо обрӯ ва эҳтиром доранд. ман метавонистам ки аз вақте аз донишгоҳ фиристодам ба ягон тарафи дигар рафта дар дилхор нуқтаи ҷумҳурӣ адои вазифа кунам. лекин аз сабаби он ки ниҳоят бародари ман барои ман азиз аст ва маро ҳурмати эҳтиром мекард, ман ҳамин хел таслим гирифтам ки то вақти зиндаам ҳамроҳа дар як муассиса кор кунем. соле ки мо дар муассиса кор мекардем, муассисаи мо яке аз муассисаҳои пешқадами ноҳияи восеъ ба ҳисоб мерафт ва ҳамаи бурду бохт ин ба бародари азизи ман вобаста буд, чунки вай сарвари муассиса буд ва дар муддати тӯлонии 35 сол вай роҳбарии ҳамин муассисаро ба ӯҳда гирифта буд. Один Аҳмад Исоев имрӯз ҳам байни ҷавонон аст. ӯ ба ҳайси мураббии мактаби варзишии ноҳия фаъолият намуда байни омма варзишро тарғиб менамояд. 80 солагӣ муборак бошад устод Один Аҳмад Исоев.